ассалому алайкум дӯстони азиз, барои шумо як кора пешниҳод мекунам. Дар ширкати бонуфузи Фаберлик ҳамаи шуморо даъват мекунам ба кор, ба як кори бениҳоят осон ва дар хона нишаста ҳамроҳи фарзандо кора пеш мебарем. Дӯстони азиз, ин ширкати ягон дурӯғш нестай, ҳамаш ростай. Дидем ки 2 рӯз пеш дар Тоҷикистон 25-солаги Фаберлика қайд кардан. ҳамаи директороне ки дар ширкати бонуфузи Фаберлик кор мекардан ба ваё бонус, тӯҳфаҳои беҳтарин ҳамаш тӯҳфа кардан. Ба ҳамашон гӯё ки ҳар як меҳнати кардагишона қадр карда доданд. Беғарз аз маоши мегирифтагишон боз тӯҳфаҳои бениҳоят пулӣ ва бо тилло, бо тамоми таҷҳизотҳои хона тӯҳфа карданд. Барои ҳамон дӯстони азиз, шумо ҳам метонед ки ба ҳамин кор пайваст шавен ва аз худтон вобастагӣ дорад. Дӯстони азиз, ҳаракат карден, кӯшиш карден, чусту чолокӣ кунен, корро пеш мебарен ва маоши худтонам мегирен ва боз плюси ин бонусҳои беҳтарин барои шумо тӯҳфа карда мешавад. ҳозираш дар регистратсия бесплатния, обучение, ҳамаи фаҳмондани ҳамин кор бесплатния. ҳамин номерои рӯи экранда нависен. Директори Фаберликан ҳамаша шумо да ба осонӣ мефаҳмонанд. Коршон пеш рафтестай. Шумо ҳам метонен ки ҳама хел кор кунен, регистратсия кунен, бо шумо ҳам зиндагитона дигаргун кунен. Саломат бошен дӯстони азиз. ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи хуше барои шумо таманно дорам. барои шумо як намуд ширинӣ ки бо номи сочники с творогмай барои шумо пешниҳод мекунам. ин як намуд ширинӣ резонакай печенияй бо лаззатай. ба мо лозима якта маргарини 200 грамма, як пачка разрыхлитель, як дона тухм, 6 қошиқ шакар, 2 қошиқи пурпур сметана ва 400 грамм орд. мо 400 грамм орда аввал гирифтем, бо разрыхлитель ҳамроҳ мекунем ва каме дигар ордро дар пеш мо мемонем, барое ки ҳамагӣ 600 грамм орд мерава. ҳозираш да 400 грамма крошка мекунем. Ранги умоч, як дона тухм, 2 қошиқ пурпур сметана 100 грамм мешава, лекин пурпур боша қошиқи сметанаш ва шакар 6 қошиқ шакара ҳамроҳ мекунем. анамихел аралаш карда тайёр дар пеш мо мемонем ва крошкамона сар мекунем. маскамон маргарин на он қадар сахт боша, дар ҳолати ҳарорати хона мондагӣ боша, мулоимтарак боша ки кори мо тезтар шава. анамихел тезда орд қати крошка мекунем. як пачка разрыхлитель ҳамроҳай ва сметана, тухм ва шакарро ҳамихел меандозем ва хамирмона мешӯрем. анамихел дахтаро иҷа 400 грамм орд гирифтем аввал, ба оста 200 грамми дигаршам меандозем. ҳамаша андохтам, мешӯрем. як хамири на сахти бад, на сусти бад, мобайн, беҳад ширинӣ бо лаззатай. ҳатман тайёр кунем. ман медонам ки подписчикои ман тайёр мекунанд, ҳоли менависам бад. осонай ва ҳамин хел твороге ки мегирем зиёдӣ мекунам, ҳамин хел метонем тайёр кунем. ана иҷада 300 грамм творог, 5 қошиқ шакар ва як дона тухма сафедиша меандозем. зардиша барои болои ҳамин ширинӣ мемонем. зардиша мемонем бо як қошиқ шир ва як қошиқ кукурузни крахмал. дар даруни тухми зарди тухм як қошиқ шир меандозем. баъд аралаш карда болои ҳамин ширинида мешакем. ҳозираш да як қошиқ пур ба пур крахмал, сафеди тухм ва 5 қошиқ шакар, 300 грамм творогай ҳамроҳ кардем. начинкаи даруни ҳамин ширинимон, сочники с творогом, печения. анамихел дахтаро ҳам хамирмона тунук мекунем. хамири песочни худаш маълума, бинен чӣ хел резонаки хушрӯ. шумо метонед ба ин хамир бо дигар намуд печёни опазен. тамоми намуди печёни мешавад, чӣ намуде ки шумо мехоҳед, ҳатто буриданшам, чӣ намуд насадкае ҳам халидорен, бурида метонед. дахтаро
анамихел ма ба ҳами наборе ки нишон додагим ҳами намуд шакл дора 5 та дора ба ҳами мекунам ҳама намуди ҳами шириниёда лозимай песочниёда беҳад кора осон мекунам шумо ҳам метавонед ҳами харидорӣ кунед беҳад чизи хуб будай анамихел дахтаро зиёдиёша мегирем бо ҳами якҷода мемонем вақте ки иноша печонем бо ина тунук кардан мегирем 2 лист пур ба пур мешавад дахтаро вообще зиёдӣ намекунам ровно 2 лист мешавад дар ҳарорати 200 градус дар мобайни духовка мемонем мепазем баланди бад намонем ки песочнида баланди бад намемонад худ шурӯъ дар ҳами 200 градус мепазад пешакӣ гиром карда монем духовкара намехе ягон секретш нестай чизе дидестен анами ҳамаша ма дар ҳамиҷа нишон додестам барои подписчиком ки анамехел интизори ҳар як ширинӣ ҳастан рецептҳои нав барои шумо иҷада як қошуқ ширам ҳамроҳ кардам анамехел кам камаки болошта мекунем сирхак меша бо сахарни пудра ҳам мекунем баъди пухтан беҳад ширинӣ болаззатай ҳатман дастгирӣ кунед лайка бумонед дӯстони азиз кадоме ки подписатсия кардагӣ нест подписатсия кунед дастгирӣ кунед иншолло бо наворҳои ҳами хел осон кам харҷ барои шумо пешниҳод мекунам барои подписчикое ки аз тоҷикистонанд менависанд ки ҳами хел шириниҳое ки кам расходи бо тухмҳои кам боша беҳад ози нарх дар нархи тухм баланд шудагиай дар тамоми ҷо баланд шудагиай ва подписчикои аз тоҷикистон будагӣ нависанд ами комментария ки ҳам хел кам расходе ки тухмаш кам боша ма анам хел ҳозирашда нишон додам инами видео осон бо лаззат аз магазин мехарем и хел ба мазза нестай чӣ хеле ки худ мо мекунем таъмшам дигарай ва бо ҳалу лаки хушро медонем ки чӣ андохтестем бо як дилпурӣ тайёр мекунем барои ҳамон духтаро ҳамеша дастгирӣ кунен канала ҳамаи меҳнатҳо барои шумоай ҳам херезона ки хушро омадагиай умуман ҳами хел мешкани мереза беҳад болаззат ина чизе ҳаст ҳамиҷа нишон додестам як шакл ҳамаш омадагиай ма яктиша шикаста нишон метиҳам вақте ки гармай вақте аз духовка гирифтем монен як 10 дақиқа беста шир гармак шава баъд сахарни пудра кунед тезда сахарни пудра накунед ки об меша болошта инами як порси ки ба 200 грамм маргарин кардам анами қадар меша хела мешава духтаро имрӯз ма барои шумо тарзи тайёр намудани самбуса беҳад самбусаи болаззат нишон метиҳам ба мо 600 грамм об як қошуқи калон намак қошуқи гами калон қати намак андохтам намаки калон ва разрыхлитель барое ки песочник кунад ҳамо зволаи самбусара орд бо чашмто сахт шудан шуд духтаро 1 кило орд буд тақрибан 1 кило орда истифода бурдум намехед зволара сахт такак мешурем ами охирон орди гирифтагим виши сортай ҳозир нонам ҳамара ба ҳами кардестам як айб дора ҳами орди гирифтагима баъзе хамири сахт мешурем сис мешава и ҳисоби ки орди ҳам хали сис шавак ҳастай ҳозир ҳами орди гирифтагима ҳами хелай камтар сис мешава баъде ки сахтам бушури меиста систар мешава звола ба тестар бояд мо тунук кунем анам хел мемонам 5 дақиқа рӯ мегирад тезда тайёр мешава духтаро иҷада ма пиёзамайда реза кардам фарш ним кило фаршай ва 4 дона пиёзи нормальни буд размери мобайн мурч зира тухми гашнич намак ҳамроҳ кардам фаршда анам хел зволамо рӯ гирифт тунук мекунем вақте ки бо разрыхлителам андохтен камтар зволара мягкӣ мекунад духтаро тезтарак тунук шудан мегирад
анам хел вақт ҷои ма тангтарай баъде ки тунук мекунам зиёдӣ мекунам хамири ҳами тунук кардаги звола ва инҷода майда кардам руғани гов то зволаро тайёр кардан об шава. Анам хел зволаро ма тайёр кардам, ҳамаша тунук кардам, мондагиша бо даст тунук кардам духтаро. Амхе ба даст тунукш кардам, равғанам гарм шуд, ҳозир амхел мепечонем. Ду қабат мепечонам. Як қабата мепечонам, бо дигариша тунук мекунам, боло ба боло, анамхел ду қабата мепечонам. И якум қабат шай. ҳозир дуюмша тунук кунам, и якумгира дар болои дуюм мемонаму ишам мепечонам. вақте ки ду қабат се қабата рӯбарӯ кардем, ҳами хел қабатош маълум мешава. Ай ҳами ҳисобай. баъд се руғанак мекунем. Се руған шуд беҳад резонаки хушрӯ мебиёяд. И дуюм қабат шай. дуюм қабата якҷоя кардем қати якум қабат. рӯбарӯ маълумай амо гулои ҳами самбуса меган қабатош маълум мешава. анам хел ҷавз мемонем, як хел меша буриданмо. ина бинен аллакай маълумай чӣ хел қабатош мемонем. баъд дар маразелник мондам, 5 дақиқа дар маразелник истод, ҳам сахтак шуд, ҳам рӯ гирифт. тунукуниш осон мешава. ҳам 5 дақиқа кифояй, бисёри бад намонед. худаш дарав ях борӣ мекунай, хали тунукуниш осон мешава. ҳозир ҳамаша мегирам, анам хел мемонам. 5 дақиқада ба тунук мекунем. мебинед чӣ хел шуд. анами тарз ма тунук мекунам. ҳама вақт самбусаро ма анами тарз мекунам. ҳами гирдоша тунуктар мекунам, мобайнша камтар мемонам. барое ки мобайна бисёр тунук кунем, гулуш нест мешава. мо мобайна як бор мебарем, тамом, ба чӯб ба дигар ҳамо гирдоша тунук мекунем. анами тарз самбусаро печондам. вақте ки секунҷа мепечонем, бо ҳами се гӯшаки самбусаро қат мекунем. ҳар як тарафша дутаги қат мекунем. бинед чӣ хел кадистам. барои чӣ хали мекунем? самбусаи мо дароз наметова. самбусаи мо хали майдаҳаки вақте ки хали шуд, ба дамаки хушрӯ метова. бинед анами тарз барои шумо мехоҳ нишон додестам. ду таги қат мекунем, тамом. осон. қабатош маълум шуда, ҳуй шуда хали бинен маълум шудестай қабатои самбуса. вақте ки самбусаҳои дамаки майдаҳаки хушрӯра мебинен, анами намуд печондагиян. хали дарозаки борикак намебиёяд самбусамон. на чӣ хел қат мекунем. осонай. беҳад самбусаи резонаки бо лаззат омадагиай. тухм мекунем. ман иҷода духтаро барои шумо як қисмша нишон додам, бо ду листи дига кардам. ай ҳами самбуса ҳами қаша нишон додам, тарзи ҳами печондану тунукуниша. шумо гуфтум бинед. баъд дигарошам ҳами тарз хати кардам. як ҷо равон кардам. духтаро равон кардам. анами қаш барои шумо нишон доданда мондам. анами хел мебиёяд беҳад самбусаҳои бо лаззат. ҳамаи мо метонем. ҳами фақат ҳавас боша, желания боша, меган ку вақте ки бо як меҳру муҳаббат мо ошхона даромадем, ҳавас карда мепазем, бо бисмиллоҳи раҳмони раҳим ҳаракат мекунем. иншаллоҳ хушрӯ мебиёяд ҳар як чизи пухтаги мо.
анам хе духтаро такшам бинен чихе хушро ҳама тагутор боло як хел омадаге ба кадоме ки газ дорен акма ягон бор газ да пухтагӣ нестам ягон чи гуфта наметонам духтаро ҳеҷ вақт некин баланд намонен ба фаҳмидагӣ ма газа паст ами тортои бисквита бисёр савол метиҳад паст бимонен ки начасп тагиш насӯза ма ҳам плитада фақат ки пухтам плитара мефаҳмам дӯстони азиз мо омадем ба зодрӯзи як духтабаноз як сола шуд ҳамсояҳай ба зодрӯзш даъват кардан бо занҳои тоҷик шиштем ҳама касал то охири навор ҳамроҳи мо бошен худованд нигаҳбон бошатон дар ғарибӣ дар куҷое набошен درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی ز درگاهی الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر ای بهترین نشانه تو جان جانی مادر برات بمیره قربان خواهم بنازم خواهم همیشه بینم خندان و سرفرازم من علم سرایم با مهر و غم گساری میبوسمت بسد ناز عطری